дар тӯли 29 соли истиқлоли Тоҷикистон 5 бор интихоботи президентӣ сурат гирифтааст. Ба истиснои як интихоботи озод дар таърихи кишвар дар соли 1991 дар чаҳортои дигар номзади асосии раиси ҷумҳурӣ Эмомалӣ Раҳмон буд. Довталабони дигари курсии раиси низ буданд. дар интихоботи президентии соли 1994 ягона рақиби Эмомалӣ Раҳмон шарики собиқи ӯ ва нахуствазири пешин Абдумалик Абдуллоҷонов буд. ҳар ду сиёсатмадор дар асл намояндагони нухбагони минтақаҳои худ, яъне кланҳои Кулоб ва Ленинобод буданд. ҳар ду минтақа дар тирамоҳи соли 1992 дар як эътилофи сиёсӣ ба ҳам омаданд ва мухолифонро аз саҳнаи сиёсӣ ронданду ҳукуматро тақсим карданд. Эмомалӣ Раҳмон раҳбари давлат ва Абдумалик Абдуллоҷонов раиси ҳукумат шуд. чунин тақсими қудрат ба намояндагони Ленинобод ки 10 солаҳо кишварро идора мекарданд хуш наомад. азбаски клани Кулобиҳо дар пушти худ гурӯҳи мусаллаҳи фронти халқиро дошт, умеди Ленинободиҳо фақат ба интихоботи холисона буд ва аз ин рӯ фақат мақоми кам аҳамияти нахуствазириро қабул карданд. 11 моҳ пеш аз интихоботи президентӣ нахуствазир Абдумалик Абдуллоҷоновро аз мақомаш гирифтанд ва ба ҳайси сафир ба Москав фиристоданд. тирамоҳи соли 1994 нахуствазири собиқ ба ватан баргашт ва номзад ба мақоми президент шуд. аммо бар асоси натиҷаҳо Эмомалӣ Раҳмон дар интихобот 59.5% овозҳоро соҳиб шуд ва Абдуллоҷонов 34.5% раи мардумро ба даст овард ва шикаст хӯрд. баъд аз чанд сол Тоҷикистонро тарк кард ва ба зиддаш парвандаи ҷиноӣ боз шуд. ӯро аз ҷумла ба дуздии пули давлат ва суиқасд ба ҷони Эмомалӣ Раҳмон муттаҳам мекарданд. рақиби собиқи Раҳмон ба Амрико кӯчид ва ҳоло он ҷо ба соҳибкорӣ машғул аст. интихоботи президентии соли 1999 2 сол баъд аз имзои созишномаи сулҳ байни ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон ва иттиҳоди мухолифони тоҷик баргузор шуд. бар асоси созишнома дар остонаи интихобот қонуни асосиро тағйир доданд ки бар асоси он раиси ҷумҳур барои як давраи 7 сола интихоб мешуд. рақиби Эмомалӣ Раҳмон дар интихобот акнун Давлат Усмон, намояндаи мухолифон аз ҳизби Номзади исломӣ шуд. комиссияи марказии интихобот Довталабони дигар аз ҷумла намояндаи клани Ленинободиҳо Сайфиддин Тураевро бо ҳар баҳона сабти ном накард. Давлат Усмон баъди таъин шудан ба мақоми муовини нахуствазир дар ҳукумати мусолиҳаи миллӣ шинохта шуд. 35 сол дошт ва ҳамчун намояндаи мухолифон курсиро гирифт. ҳар чӣ шуд ё нашуд, дар интихобот номзади мухолифин беш аз 2% раи мардумро ба даст овард. ӯ баъдан дар шикасташ раҳбарони ҳизби Номзади исломиро гунаҳгор кард ки гӯё аввал мехостанд аз ширкат дар интихобот даст кашанд, вале баъдан бемувофиқа бо ӯ номзадиашро ба мақоми номзад ба президентӣ пешниҳод карданд. ҳамин гуна дар интихоботи соли 1999 Эмомалӣ Раҳмон бо касби 97.6% раи мардум рекорди худашро зад. аз соли 1999 то соли 2006 Эмомалӣ Раҳмон бо вуҷуди эътирозҳои мухолифону танқидҳои ҷомеа дигарбора пешниҳод кард ки қонуни асосӣ тағйир дода шавад. ислоҳи асосӣ тағйири муҳлати раёсатҷумҳурӣ аз як давраи 7 сола ба 2 давраи 7 сола буд. бо ин тағйирот заминаи қонуне пайдо шуд ки имкон дод 2 давраи раҳбарии президенти феълӣ ба ҳисоб гирифта нашавад. соли 2006 интихоботи президентӣ дар Тоҷикистон бо шеваи интихоботи маъмулӣ дар кишварҳои худкома сурат гирифт ки дар он муқобили президенти кунунӣ номзадҳои ношинохтаро ба майдон оварданд. дар Тоҷикистон ба ҳайси номзад ба мансаби президент раҳбарони 2 ҳизби тоза таъсисро сабти ном карданд. ҳамчунин номзадҳо аз 2 ҳизби тобеи ҳукумат пешбарӣ шуданд. соли 2006 дар матбуоти дохилӣ меъёрҳои интихоби рақиб барои номзади асосӣ баҳс шуд. бояд кӯҳансол бошад, ӯро фақат дар ҳалқаҳои маҳдуди академикӣ бишиносанд, аз ягон клани минтақавӣ намояндагӣ накунад ва муҳимтар аз ҳама ҳадафҳои воқеии сиёсӣ надошта бошад. тааҷҷубовар ҳам нест ки номзадҳои рақиби Эмомалӣ Раҳмон дар соли 2006 комилан ба ҳамин меъёрҳо мутобиқат мекарданд. 3 нафарашон то ширкат дар интихобот ҳеҷ гоҳ ба сиёсат машғул нашуданд ва дар муассисаҳои илмӣ ва таълимӣ кор карданд. 4 вакили начандон шинохта аз ҳизби коммунист дар парлумон буд.
интихоботи баъдӣ дар соли 2013 фарқи бузурге аз интихоботи соли 2006 надошт, ба истиснои ин ки номзади ҳизби аграрӣ дигар кас, яъне толиббек бухориев шуд ва номзади панҷум саидҷаъфар усмонов аз ҳизби демократро дар баргаи рай изофа карданд. дар байни ду интихобот ҳизби демократ ки мухолифи давлат буд, танқидҳои сахти раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмонро бас кард ва ба сафи тарафдорони сиёсатҳои ӯ пайваст. ҳизбҳои мухолифи социал-демократ ва ҳизби наҳзати ислом бо ташкили нерӯҳои ислоҳотхоҳ хостанд номзади ягонаро пешбарӣ кунанд. Ойниҳол Бобоназарова, раиси собиқи бунёди Сорос дар Душанбе ва ҳомии шинохтаи ҳуқуқро номзад баргузиданд, вале комиссияи интихоботӣ ӯро сабти ном накард. гуфт ки хонум Бобоназарова натавонист 210 000 имзои зарурии тарафдоронаш барои сабти номро ҷамъ кунад.